ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс гуфт ки барои чӣ бо Хорхе Масвидал ҷангидан мехоҳад. муноқишае ки байни мо рух дода буд, мо ҳеҷ чизро беҷавоб монда наметавонем. ҳеҷ чиз маро сар намедиҳад. ҳатто дар ҳоле ки аз байн 3 сол гузашт, мо бояд ки қаздии худро аз Масвидал гирем ва барои ман фарқ надорад ки ин кор дар октагон рух медиҳад ё ин ки дар берун. Хорхе ба ман маъқул нест. байни мо занозанӣ шуда буд. ин кор дар Лондон дар шаҳри ман рух дода буд. баъди занозанӣ Масвидалро зуд аз он ҷо гирифта бурданд ва ӯро аз ман пинҳон карданд. ҳамон вақт ӯ аз кишвари ман гирехт ва то ҳол мо ягон маротиба рӯбарӯ шудагӣ нестем, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки дар ҳақиқат байни онҳо занозанӣ шуда буд. аниқтараш Масвидал Леон Эдвардсро зад вақте ки Леон интервю медод ва акнун чӣ хеле ки мебинем Леон аз Масвидал қаз гирифтан мехоҳад ва танҳо аз ҳамин сабаб бо ӯ муҳориба гузарондан мехоҳад. дӯстон, аллакай шаби 10 декабр турнири UFC 282 баргузор мегардад ки дар он мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин, реванш байни чемпион Эҷи Прохаска ва довталаб Глове Тейшейра мешавад. дуюм муҳориба боша муҳорибаи довталабӣ дар вазни ним вазнин байни Ян Блахович ва Магомед Анкалаев. муҳорибаи сеюм дар вазни сабук байни ситораи нави UFC Педи Пимблет ва Ҷаред Гордон. муҳориба дар вазни нимёна байни Роби Лоулер ва Сантьяго Панзенибио. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни ду ҷангвари бебохт Брайс Митчел ва Илия Топурия. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Александр Густавсон ва Овин Сен-Прю. муҳорибаи ҷолиб дар вазни миёна байни Даррен Тил ва Дрюкс Дю Плесси ва боз дигар муҳорибаҳои шавқовар. ва дӯстон, гуфта мешавад ки ин турнир аз якум муҳориба то охирон муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. ва агар шумо вақт дошта бошед, агар шумо мухлиси ашадии ММА бошед, пас ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман ин турнирро аз оғозаш то ба охир тамошо кунед. дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад пеш аз турнир мо навор карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин ҳатман дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нав ва муҳим бохабар бошед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов шаби гузашта дар Торонто бо мухлисони худ вохӯрӣ гузаронд ва дар саволҳои онҳо ҷавоб дод ва яке аз мухлисон оиди муҳорибаи Ислам Махаҷев зидди Александр Волкановский пурсон шуд ва Ҳабиб дар ин савол чунин ҷавоб дод: ман пеш аз муҳориба зидди Чарлз Оливейра ба Ислам Махаҷев гуфта будам ки Волкановский аз Оливейра дида рақиби вазнинтар мешавад. ман ин чизро ба Ислам ба он хотир гуфтам ки агар ки Чарлз вазни даркориро карда наметавонист, пас ба ҷои ӯ Волкановский ба муҳориба мебаромад. ман фикр мекунам ки таҷрибаи Оливейра ва Волкановский тақрибан баробар аст. аммо агар ки мо оиди IQ-и ҷангӣ ва мардӣ гап занем, пас ман фикр мекунам ки дар ин чиз Волкановский аз Чарлз дида болотар аст. ана барои чӣ ман фикр мекунам ки Волкановский барои Ислам аз Чарлз Оливейра дида рақиби вазнинтар хоҳад шуд. аммо дар ҳақиқат ин чиз ягон маъно надорад, чунки мо ин шахсро мешиканем, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Александр Волкановский рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 ба нақша гирифта шудааст ва дар Австралия баргузор мегардад. бояд гуфт ки айни замон Ислам Махаҷев 11 ғалабаи пайдарҳам дорад ва агар ки дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ӯ дар як қатор бо Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон мешавад. онҳо 12-тои ғалабаҳои пайдарҳам дар вазни сабуки UFC доштанд ва баъд Ислам метавонад ки рекорди нав монад. мо боша ба ӯ танҳо муваффақият ва албатта ки ғалаба орзумандем. ва дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободи сарбаланд бошен.